Ассалому алейкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монед дӯстон, дар номерҳои поинҷа муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонанд. Хоб дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри Нурак. Ориентир ана ҳамин разинка Нурак, пеши дарвозаи шаҳри Нурак аст дӯстон. Роҳе ки мебинем роҳи Лоб Дангара, аз ин бар гуфтем ки роҳи шаҳри Нурак, аз ин бар бошад роҳи Душанбе. ҳозир рафта ба навор мегирем дӯстон. Дачаи фурӯшӣ аст, бинои сеошона, 570 квадрат. аз пеш рафта ба навор мегирем, аз сомонӣ сар метем дӯстон, баъдан ба пеши дача мерем. ҳозир рафта аз пеши сомонӣ ба навор мегирем. хоб дӯстони азиз, ана наздикии дачаи фурӯшӣ омадем. роста ки мебинем ки ҳайкали сомонӣ аст, пушти сомонӣ, фонтано, шоҳрои калонтати дасти чап мегардем. аз ин бар мебинем ки стела аст дӯстони азиз, эделвес. ана ҳамин роҳ аз ин бар полни як дарёи калон мешавад дӯстони азиз. ҳозир аз ана ҳамин ҷо дачара мебинем. аз ин бар бошад Дом культура, поёнда бошад баражда парки Норак, парки марказӣ аст дӯстони азиз. аз ана ҳамин ҷо навор мегирем. ана дарёи калон, бинои фурӯшӣ, дачаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. аз ин ҷо он қадар хуб наметовад. ҳозир рафта боз аз пеш ба навор мегирем. меравем наздики дача. хоб дӯстони азиз, ана ба пеши дачаи фурӯшӣ омадем. ана ҳамин дачаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз. се то роҳ дорад. аз ин барам роҳ дорад, аз ин барам роҳ дорад ба сӯи марказ сентри Нурак, аз ин барам роҳ дорад. хоб аз ин бар гап мезанем дӯстони азиз. поёни парки культура, парки Нурак, ин бар бошад поёни эделвес, аз ин бар бошад Дом культура. инҷо Дом культура, инҷо эделвес. хоб нигоҳ кунем дӯстони азиз, дача ана ҳамин назди баҳр аст. хоб забораш аз ана ҳамин ҷо сар мешавад, то ин бар сини поён роҳ дорад. се ошёна аст дӯстони азиз, бо подвалаш се ошёна. ҳозир даромада полни маълумоташро медиҳем. гимназия наздики ҳаст. 11-25 сотик гуфтем, 11 сотику 25 обши ана ҳамин замин аст дӯстони азиз. аммо ана ҳамин биное ки мебинем 7-25 сотик аст. 4 сотиқи дига алоҳида дар лаби баҳр аст. нигоҳ кунед дӯстони азиз, роста ки даромадем аз дари главни, ана ҳамин ҷо як ҷои сту мондагиан, метавонед ҷои ягон ошхона кунед ё ки ягон гараҷ. ин пушти бино аст дӯстони азиз, бо кирпичи сурх бардошта шудааст. кирпичаш 1.5 аст дӯстони азиз. кришаш полни задагӣ тайёр. вакруг бино роҳ дорад дӯстони азиз. лесница аз ин барам дорад, аз ин барам аз пушти бино ҳам роҳ дорад. ҳозир мо аз дари главни бино медароем. ба ҳисоби якум ошона мешавад дӯстон. подвал мо якум ошона ана ҳаминро ҳисоб мекунем. дуюм ошона болоашро, подвалро 0 ҳисоб мекунем. аммо се ошона аст дӯстони азиз.
хоб нигоҳ кунем пеши бино ана ҳамин аст дӯстони азиз. пентхаус калидорҳои калон калон бисёрам ремонташ мекунед, зебои калон аст дӯстони азиз. ин бар бошад пеши бино. як бассейни калон дорад дӯстони азиз, бассейни 4х 180. аввалан даромада якум ошёнаро ба навор мегирем. хоб ростаки медароем, лестница ба тарафи боло дуюм ошёна мешавад, ба паҳми лестница 1.5 аст дӯстон, калони хушрӯ. аз тарафи дасти рост як гастивои калон аст дӯстони азиз. ростаки аз дарвоза даромада ба дарун аз ин барам роҳ дорад дӯстони азиз. як меҳмонхонаи калон, дуто тирезаи калон сплашной дорад. обши 4 то санузел аст дӯстони азиз. дар ин ҷо бошад як ҷои прачни, як то ҷои санузел, дуто санузел. як ҷояш мешавад ки ҷои сауна кунем дӯстони азиз. ин ҷо мебинем як ҷои холи калон барои нишаст мешавад. як люстра аз дуюм ошона то поён то якум ошона, як люстраи калон ҷои нишаст дар ҳисоби хол. аз ин бар бошад як ҷои студия кухни мешавад. проекташ калони хушрӯ аст дӯстони азиз. то охира тамошо кунед, маълумоташро ҳолӣ медиҳем. хоб мебароем ба дуюм ошёна. дар дуюм ошона 5 дар хона аст дӯстон. ростаки як комната мешавад, метавонед хол кунед. аз тарафи дасти рост якум санузел, дуюмги хона, сеюмги хона. аммо види зебо дӯстони азиз. аз ин барбар омадем. инҷо гуфтем як люстраи калон мешавад, ҷо перила мешавад ҳама ҷо дӯстони азиз. вакрук пентхаус. аз ин бар бошад як комнатаи дигар дар дорад, вакрук пентхаус аст. аз ин бар як комнатаи дигар дар пентхаус вакрук. балконча дорад инҷо. пентхаус не, балконча. хонаи калони хушрӯ аст дӯстони азиз. ниё кунед. ҷои ором дӯстони азиз, ҷои барои дамгирӣ. бисёр овози об тоза аст дӯстони азиз. ҷои гӯшхарош нест, шамоли тоза ором. нигоҳ кунед тарафи вид. ин ҷо як ҷои навес кардаган дар дуюм ошона метавонед ки аз болоаш як холи калон шавад, як зали калон шавад. ҳозир фаромада поинро ба навор мегирем. бисёр чизое ҳаст дӯстони азиз, мо намегем. занг мезанем маълумоти бештарша проекти ҳамин хонаро мақсад соҳибмулк гап мезанад дӯстони азиз. ҷои камен, ҷои ҳар чизо кардагиан дар ин проектҳо маълумоти бештарша соҳибмулк гап мезанад дӯстони азиз. хоб мефароем ба якум ошона. якум ошонаро ана ҳамин гуфтем, аммо подвал якум ошона ҳисоб мекунем дӯстони азиз. аз ин барам роҳ дорад, аз бари поёнам роҳ дорад. ниё кунед, баланд, хеле ҳам баланд аст.
як мегем инҷо як зали калон аст. дар ҳисоби хол ҳисоб мекунем, дар ҳисоби ҷои нишаст, дар ҳисоби зал ҳар чӣ карда мешавад дар инҷо. хуб, аз ин бармегузарем дӯстони азиз. гуфтем ки лесенса аз сеюм, дуюм, якум аз ин тараф ҳам роҳ дорад. фаромадем ба сӯи ҳавлӣ, аз ин барам лесенса ба тарафи боло. инҷо мебинем як ҷои санузел дигар роҳ дорад. то ҳам роҳ дорад ба тарафи боло. аз ин барам роҳ дорад ба тарафи боло. инҷо мебинем як ҷои гастивои калон кардаган, зали калон дигар, як комнатаи дигар кардаган. метавонем мақсади комнатаро гирифта як зали калони мақсад барои нишаст толор шавад. ин тараф ҳам гуфтем лесенса ба тарафи дарвоза, ба тарафи бино роҳ дорад. ҳозир аз ду рафта ба навор мегирем. дар ин ҷо мебинем як ҷои нишаст, ҷои кат барои лаби дарё аст дӯстони азиз. ин ҷо бошад як кухни, ҷои студия столовӣ мешавад. аз ин бар гуфтем ки як бассейни калон. ана худи бино дӯстони азиз, стили хайтек. гуфтем ки толорда дар дуюм мошина метавонем ки ягон зали калон дигар карда мешавад дӯстони азиз. хуб, ин тарафро мебинем. аз поён рафта ба навор мегирем дӯстони азиз. ана ин роҳе ки мебинем, ин роҳи шоҳроҳ аст, роҳи мошинрав. ана мехел то ана инҷо роҳи мошинрав аст дӯстони азиз. аз ана ин роҳ поён 4 сотиқ замин алоҳида гуфтем. ана ҳамин 4 сотиқа хати ана ҳамин 7/25, обши 11/25 сотиқ мешавад. дар нархе ки мо мемонем дӯстон, ана ҳамин 4 сотиқ аз ана ҳамин заборе ки мебинем, падушкае ки мебинем, аз ана ҳамин беҳ омада рост ба ана ҳамин девор ростаки поён 4 сотиқ замин аст лави баҳрда. ана ҳаминам дар ҳамин нарх дохил мешавад. обши 11/25 сотиқ мешавад дӯстони азиз. ҳозир рафта боз аз пеш ба навор мегирем. инҷо роҳ дорад ба сӯи берун. инҷо мебинем дӯстони азиз, аз тарафи дасти ростамон як ҷои спортзал, як спортзали калон. камтар торик аст. 6/8 аст дӯстони азиз размераш. 3 то тирзаҳои калон супашной дорад. ана 3 то тирзаҳои спортзал буд дӯстони азиз, калон тарафи ана ҳамин дарёро нигоҳ мекунад. хоб, ана ҳамин роҳе ки нишон додем дӯстони азиз, ин роҳ роҳи шоҳроҳи мошинрав аст. метавонем аз ин там мошин омада ба роҳи сентри нурак роҳ дорад. аз ин бар бошад 4 сотиқ гуфтем. ана инҷо ҳам як бинои дигар карда мешавад, бино ки барои ягон ҷои нишаст, ҷамгирӣ, ягон зали калон метавонем дӯстони азиз. худи бино ана ҳамин бино аст дӯстони азиз. обро мебинем, хеле оби соф аст дӯстони азиз. хоб, мебарем ба сӯи ҳавлӣ. хоб дӯстони азиз, ана ба рӯи ҳавлӣ баромадем. як бор дигар такрор мекунем ки дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри норак, поёни дом культура, ориентир, парки маркази норак, поёни эделвес. обши 11/25 сотиқ замин аст дӯстон. гимназия 1 гуфтем ки 7/25 ана ҳамин то ана ҳамин забор аст дӯстон сотиқ. 4 сотиқ дигар аз инҷо сар мешавад. обши 11/25. бинои 3 ошёна дӯстон 570 квадрат, беғаз аз
спортзал дидем дӯстони азиз, беғаз аз подвал 570 квадрат, спортзали 6x8, саунаи дидем дӯстон, бассейни дидем, бассейни размери 4x8, 180 чуқури аст дӯстони азиз. об, свет доимӣ аст дӯстони азиз, канализатсия пеши дарвозаи навор сар кардем, аз дарвоза канализатсия ҳаст, оби турбаи 500 ҳаст, метавонем дароварда, ягон камбудӣ нест. аз ин тараф мебинем поёнда як септик барои санузели поёнгӣ кардагиам дӯстон, як септики калони чуқури калони бетонӣ аст дӯстони азиз. 4 то санузел гуфтем ки ана инҷо ҳама перила мерила нашод фасад стили хайтек. маълумоти бештарша бо номерои соҳибмулка мемонем, бештарша медиҳад. хоб роҳ гуфтем аз ин барам дорад, аз тарафи дарунам роҳ дорад, аз ин барам роҳ дорад, тарафи бино дар омадан, гирди вакруг бино то хӯрдан роҳ дорад. дӯстони азиз, нархи ин дачаи фурӯшӣ 1,680,000 сомон муомила дорад. ягон квартира аз марказ душанбе варианти бартерирам дорад. занг мезанед, номерои соҳибмулк 901 01 14 14 ватсап занг мезанед, маълумоти бештарро соҳибмулк гап мезанад дӯстон. нархи дача 1,680,000 сомон боз муомила дорад. дукомнатага аз тарафи марказ душанбе квартира бошад, болои сум қабул мекунанд дӯстони азиз. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. нафароне ки дачаро барои хушрӯгиаш тамошо дорем дӯстони азиз, як лайк аз нони худатон нигоҳ кунем дӯстон. хело ҳам ҷои дамгирӣ, ҷои зебо аст. раҳмати калон барои диққат. дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонед.